Мо гуфта будем, ки ба наздикии хонаи ятимо мерем хабаргирӣ барои ваё. Мо памперсу, собуни айнагию инам хеле чизои необходимый, мисол носки, футболка, ягон чи гирифта мебарем шона. Я пашка ҳамин видеои моро дида омадам пешози, 1000 сомон, 1100 сомон бироварда дода, ки мега: «Бачам, ҳамин камам боша, бига, номи мо бар хайр», ки гуфта. Бародаро, дар ҳамин моҳи шарифи Рамазон, валло қасам, як бора гина хеле ҷавоб буре бине ку, баъд мефаҳме, ки ҳаёт чия. Тамоми зиндагитона бироварда мемонед. Просто, бародаро, кадомет ки зуртон мераса, биёре. Инамода айна собун меёре, памперс меёре ё ки собуни айнагӣ, чизе ки зуртон мераса, бародаро, бигире, биёре, мо мебарем, метиҳем. Навор када ранги мардуми ноҳияи Восе ҳамиқа кардан. Худованд умршона дуруст кунад. Нигоҳ, ки чанд қадар одама мо хирсанд кардем. Мо дар ҳамин соҳа на кора сар кардем. Биёи шумо дар бари мо.